توازن حقیقت همه کسا یک программа ёфтам на самом деле шумо платит мекуна ма шумо да ишон метавонед тамошо кунед. Ман худам репетитсия кардам, ҳама чиза сум баровардам ами сайт, баъд шумо да ишон метавонед. ина видео кардам ки мақсад шумо ҳам кор кунед. суми калон кор намекунӣ оне ки агар кор кунӣ як рӯзда 100 рубл кор мекунӣ. ина ҳозир мебинед ман дар давоми ним соат чанд қадар кор кардагам. ина бародаро ам программаро ман дар комментария закрепит мекунам. медрои на 27 рубл 28 рубл қариб кор кардагам. иҷа ягон кор намекунем бародаро. ин медрои нови задани вақте дромади уҷада яхе телефонҳои даст ки номер мега биза, яхе даст ки номер намега, промокод мепурсад. ман промокода дар болои ҳамин видео менависам. шумо ҳам промокода бизанед, автоматически дар шоти шумо 5 рубл мегзарад. аи сайт чӣ хел кунем ки мо мақсад сума скачат кунем. ина медрои бародар инамиҷа нигаҳ мекунем видеоро, программаҳоро. ҳамҷа программаҳо миянд. мақсад ина ин программа 3 рубл. ина нигаҳ мекунем ҳамҷа программаҳое мияд ки мақсад 3 рӯза задан чина. мақсад ина программа ина 8 рӯза, инаиш 31 рӯз мақсад установка мекунем. ҳамин қарӯз места дар чизмо. инаи 8 рӯз места ҳаста, бо 3 рӯз места. ҳамин қайна места. ина нигаҳ кунед. медрой плай маркет. ина нигаҳ кунед. шумо ҳамиҷа иконкара нигаҳ кунед. чӣ хел иконкай? ҳамин намуд иконкара бояд мо ҳамиҷа биёвем установка кунем. дидестен? ҳозир мо миёвем ҳамун иконкара. ина ҳамун иконкай дар ҳамунҷа ишондодагӣ. ина установка. ҳозир бо даже дар шоҳидии шумо ман суми ҳамира мебурорам, ишонтон мекунам. сумбуроришам даже бароям кӯмак. ман ядоф 4 рубл буровардам, ина бо ҷамъ кардам 27 рубл. иша набуровардам. дар шоҳидии ҳами шумо бурорам камера кунам ки ҳамин программа на самом деле сума метавад. ина баъди установка кардан хел мекунен назад медроен ҳам программада. ина активнида медроен. ина ман программаро установка кардам. ҳозир метавонед ҳамин задани установка кардитон мега открит кунед. 30 секунд дар ҳамиҷа бестем. ина откритиш мекунем. просто видеоро аввал то охир шахшу тамошо кунем ки агар гузаронден ягон қаша шумо намефаҳмем. баъд ҳозир мо ҳамин дурои видеода 30 секунд местем. ҳам программада открит карди 30 секунд местем. просто телефонтон памятиш бисёр боша беҳтарин мешавад. ина мо 30 секунд истодем мебурем. яхе телефонҳои даст ки ҳам 30 секунд истоди худаш автоматически сообщение меяд ки суми шумо гузашт. ин телефони ман намеяд, уҷа телефони дига дорам, дар дигари телефонам меяд. ина 28 29 дидем бародарам дар шоти ман гузашт. агар бовар накунед видеоро актив кунед, аввал шотама шуморо ишон додам чанд қадам. ина гузашта. шумо чикор мекунед? ина нигаҳ кунед. программаро ки скачат кунед. ина программаҳое аст ки 3 рӯза барои сума снимат кардан ту бояд як программаро полни заданша иҷро кунед.
поли задани ин программаро ман установка кардам. Пага рӯзи 17 бо як бор дига бояд открит кунам программаро. Рӯзи 18 як бор дига бояд амира открит кунам. поли сум мегзарамада як заданим иҷро мешавад. ман як заданиро иҷро кардам. ман метавонам бо сума бирорам. ина медурои денгида дуромади мобилни счёт. ина 28 рубл дорам. нигаҳ кунем. ина ҳозир ман мезанам 28 рубл. ина дар ҳамин номро ина ман мезанам. ҳозир отправить мекунам. подтвердить. Спасибо, мы приняли вашу заявку на вывод 28 рублей. Зачисленные средства обычно приходят не позднее до 3 минут в зависимости от выбранного способа. И на возьму. Мы и на мы бинем возьму по камере. Шмура еще не тунки. Ома да. Возьму шмура. По камере телефоном еще он там мету. И на сообщение. Возьму шмура еще он мету. Ома данш. И на бародаро. ина чихеле шумо дидесен сурат гирифтама. ина дидем 28 рубл чек сум 28 рубл 16:09 соат 2. ина бовар накунем бо ма время ина 4:19 иҷадам 4:19 ина время да ҳозир кам и ягон фейк нест. 100% сума мета просто як заданро пра иҷро кунем. ман ссилка ҳами видеоро ссилка ҳами программаро дар комментария закрепит мекунам. промокод ҳам мемонам. ба промокод бизанед шуморо даромадан баробар 5 рублтон мета. коми нафаҳмиден дар комментария бинависен бо ма ишонтон мета. боқӣ сарбаланду хонобод бошен. лайка фуромӯш накунед. буфоратонам хеле видео зиёд шава. комментарияда нависен. мо ҳатман зиёд мекунем хеле видеоро.